шоҳроҳи душанбе бохтар яке аз шоҳроҳҳои байналмилалие аст ки пойтахти мамлакатро бо маркази вилояти хатнону ноҳияҳои он ва тоҷикистонро бо афғонистону покистон дигар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон пайваст менамояд. Марҳилаи аввали лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе бохтар 33,2 километрро дар бар гирифта, баъди татбиқи лоиҳа роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи яки б гузаронида мешавад. Паҳнои роҳ аз 16 то 25 метрро ташкил медиҳад. Татбиқи лоиҳа бо маблағҳои грантӣ ва қарзии бонки рушди осиё, фонди опек ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон анҷом дода мешавад. Фармоишгари иншоот маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон, машваратчии байналмилалӣ, ширкати машваратии кокси олмон, машваратчии маҳаллӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди автострада ва пудратчӣ, корпоратсияи сохтмони роҳҳо ва кӯпрукҳо Синзиян Бейсин мебошад. муҳлати сохтмон 3 сол муайян шуда, он бояд соли 2020 мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ бунёд карда шавад. тибқи нақша дар рафти таҷдид ва навсозӣ сохтмони 4 пул, 69 қубур ва васеъ кардани роҳ дар назар дошта шуда, он аз ду самти ҳаракат ба 4 адад расонида мешавад. ҳамчунин дар минтақаҳои аҳолинишин дар доираи лоиҳа чароғонкунии ду тарафи роҳ дар назар дошта шудааст. дар раванди татбиқи марҳилаи якуми лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе бохтар 520 нафар мутахассис ҷалб шудаанд. дар доираи сиёсати муваффақонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дар иншооти таъиноти гуногуни сохташаванда ҷалби ҳарчи бештари сокинони маҳаллӣ дар татбиқи марҳилаи якуми ин лоиҳа низ аз шумораи умумии кормандон 482 нафарашро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳад. ҳамзамон барои тезонидани раванди корҳо ва мутобиқ ба талаботи замон бунёд намудани роҳи автомобилгарди мазкур, кормандон бо истифода аз 210 техникаи соҳавӣ дар 63 нуқта корро идома дода истодаанд. марҳилаи дуюми лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе бохтар бошад 39,6 километрро дар бар гирифта, мувофиқи лоиҳа дар ин қитъа сохтмони 1 пул, 46 адад қубури обгузар, мавзеи чорвогузар, 18 адад истгоҳ ва 3 адад гузаргоҳ сохта шуда, роҳ ба категорияи якуми роҳсозӣ мутобиқ гардонида мешавад. айни замон дар ин қитъа корҳои омодасозӣ бо суръат ҷараён дошта, мувофиқи нақша бояд соли 2021 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. ҷиҳати иҷрои нақшаи пешбинишуда дар марҳилаи дуюм низ бо ҷалби 289 нафар мутахассис ва 173 техникаи муосири соҳавӣ дар 22 нуқта корҳо ҷараён дорад. 224 нафар кормандони ин қитъаро низ сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. ҷиҳати иҷрои саривақтии нақшаи пешбинишуда дар мавзеи муайяни ҳарду қитъаи роҳи автомобилгарди душанбе бохтар коргоҳ ва захирагоҳи масолиҳи сохтмонӣ мавҷуд аст ки дар ин маконҳо низ тадбирҳо бо суръат ҷараён дода шуда истодааст. аснои шиносоии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуданд ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раванди корҳои сохтмону навсозиро вусъат бахшида, ин иншооти муҳимро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода диҳанд. ҳамчунин бо иштироки сарвазири мамлакат роҳи байни деҳаҳои ваҳдат ва сомониёни деҳоти фахрободи ноҳияи Хуросон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ширкати холдингии Исмоили Сомонӣ сохта шудааст. масофаи роҳ наздики 3 километр буда, дар баробари равшаннамоӣ ҳамзамон роҳравҳои ду канори он низ сафолакпӯш карда шудааст. роҳи байни деҳаҳои ваҳдат ва сомониёни деҳоти фахрободи ноҳияи Хуросон дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст ва иҷрои ин амал аз дастгирии пайвастаи соҳибкорон дар мамлакат шаҳодат медиҳад. хурсандибахш аст ки давоми солҳои охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони иншооти таъиноти гуногун бо саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша дар пайравӣ аз ташаббусҳои беназири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идома меёбад. пас аз соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ эълон гардида, барои сифатан беҳтар намудани роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дошта, аз соли 2011 барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 амалӣ мегардад ки
طبق آن در حدود جمهوری بنیاد و تجدید راه‌ها با مرام ادامه دارد. در ادامه سفر کاری سروزیر مملکت به دهه مهنت دهات هلالی ناحیه خراسان تشریف آورده با فعالیت خواجگی فرمری بیبی ازبکبی شناس شد. در تابعیت خواجگی فرمری بیبی ازبکبی 830 گکتار زمین موجود می باشد که از این 430 گکتارش را باغ تشکیل می دهد. از این شماره 105 گکتارش را زردالو، 104 گکتار اولو، 40 گکتار سیب اینتنسیوی، 20 گکتار نوک اینتنسیوی، 77 گکتار سیب محلی، 2 گکتار خرما، 15 گکتار گلوس، 12 گکتار سیب بیهی، 5 گکتار بادام و 21 گکتارش را انار تشکیل می دهد. همچنین امروز سروزیر مملکت قاهر رسولزاده با فعالیت باغ نمونوی اینتنسیوی به نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت شناس شد. مورد ذکر است که باغ نمونوی اینتنسیوی به نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت سال 2016 در خواجگی فرمری اسدالله با تشبث به واسطه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بنیاد کرده شده است. در باغ موجوده نمادهای گوناگون نهال درختان میوه‌دهنده پرورش یافته الکی به حاصل درآمده‌اند و کشاورزان از محصول مهنتشان بهره میبرند. حاصلی رسیده از باغات موجوده اصلا میوه‌های صادراتی میباشد. در جمهوری تاجیکستان بنیاد باغ‌های نو برقرار کردن باغ‌های کهنه در دایره تطبیق برنامه دولتی رشد ساحه باغ و تاک‌پروری برای سال‌های 2016-2020 عملی شده. این تدبیر عامل مهمی رسیدن به یکی از هدف‌های اساسی و استراتژی تامین امنیت عضوخواری و با این رو به بهداشت سطح اقتصادی و اجتماعی مساعدت می‌کند.